Ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали мо. Ҳазор раҳмат, ки вақти қимати худро дариғ надошта бо мо ҳастед ин лаҳзаҳо ва моро дастгирӣ карда истодаед. Дӯстони азиз, дар имрӯза видео ман мехоҳам барои шумо анамихел паплинои вишивкадора нишон диҳам. Лавдоманиян ҳамаш. Ино тур нестанд. Вишивкаи тоза хушрӯ. Паплиношам ғавсай. Баъзан ҷода ҳаста вишивкадоро паплиношон тинукай. Ай боша паплинош ғавси хушрӯвай. Марҳамат, касоне ки мехоҳанд харидорӣ намоянд, биёед. И дар дуюм дарвозаи корвон фурӯхта мешавад. Тарафи оптовӣ. И паплино як либосуш 170 сомон. Дӯстони азиз, агар хоҳед метавонед нависед, бо гап мезанем. Паплино қиматтарак будан, ҳозир арзон шидиянд. Амин намудо пештар мо харидорӣ карда будем, қиматтарак будан. Ҳозир боша арзон шидагиай ва 170 сомон ин нархи донаяй. Касое ки оптум гирифтаниянд, бо арзон мешава. Бинед чӣ хушрӯанд ҳамаш. Нами рангаш аҷоибу. Ранги ҳозир бисёриё дӯст медоранд. Сериям хушрӯвай, баъдан анавай ранге ки ҳозир ман нишон додум. Нежно-розовый, грязно-розовый. Ина бо фиолетовишам бисёр хушрӯ метова. Аз наздик бинед, ҳозир ҳамин рангора бо дига вишивкош, дига нусхош ҳастай. Вошам нишон метиҳам, бо охир да бо балхоям ҳастай, ваям нишон метиҳам. Тамошо кунед, аз нархош бахабар шавед. Касое ки мехоҳед омада аз анамин корвон харидорӣ намоед, метавонед омада анамин дуюм дарвоза тарафи оптовӣ анамин намуд паплиноро дарёфт кунед. Бинед, хе поёнаш лавдоманияю тарафҳои дигараш боша хе гулча рафтагиай. Ҳамаш вишивказадагии хушрӯ. Ана ин лавдоманиш бо дига хел нусхаяй. Ина рангош. Ина ин намуд бо ҳаст. Ана савзу сурху. Ино бо нусхаошон фарқ мекунад аз якдигараш. Аз дигарош аниқтараш. Бо анаи сурхи тарафа бинед. Ино бо нусхаошон дигаранд. Аз як сиёҳ аҳамиятед, аз ами як ранги сиёҳ чанд нусха ҳастай, чанд нигинкати ороду даштагиай, ҳар хела. Набинед. Кадом ранге ки мехоҳед ҳаст. Дӯстони азиз, доставка дорем. Агар хоҳед баросия заказ кардан, марҳамат дар WhatsApp нависед. Агар барои оптум хоҳед, бо арзон меша ино. Баъд гап мезанем. Ина ин намудо ҳастай. Набинед. Ана ин сиёҳу сурхам аҷоиб хушрӯ омадай. Баъд аднатонаш ҳастай. Кабуд. Бинед, вай вишивкашам ҳамин ранги киртахичай. Инам хелиёш бо ҳаст. Ана иноям аднатониянд. Сурху розовиро аҳамиятед, кабуд. Ино вишивкаошон, рангошон мисли материал худаш. Окей. Бисёр нусхаи хушрӯ. Тамошобинони азиз, ана ин намудош боша. Ира дубайский паплин меган, такша. Намхелай бе чихол мепӯшӣ. Ҳамин нусха бо вайдорошам ҳастай, чихолдорошам ҳастай. Ласияй, ласи ваяй тагаш мисли паплинай. Ласи мисли паплин. Дӯстони азиз, ана бинед чӣ хел хушрӯанд. Нархҳои ино боша як киртавориш 330 сомонай. Дӯстони азиз, ина бинед. Иноям ба гумонам ки арзонтар шидай.
аз он нархе ки буд. ана ин намудо боша 300 сомонӣ барои оптум бо арзон меша. ино чӣ холкати мепӯшӣ? Ино сеточниян, сеточнияи хушрӯ. рости пеш ман аз яду ҷо видео кардагӣ будам. манам инора ҳамо яки ҳози ман 300 сомонӣ гуфта истам, бовар кунед 450-500 мегуфтанд. анаи бархитора бинед. анаи бархитоям хушрӯван. дубайски нестанд неким. бархитои тозаи хушрӯ. ино нархошон 400 сомонӣ, бо барои оптум арзон мешавад. нархи донаш 400 сомон. аҷоиб тозаи хушрӯ метова. набинед. аз ҳами бархито агар дар ёд дошта бошед, ман видео карда будам, вай дигар сорти бо пастаракш буд. нархошо намедонам 300 чанд сум буд. 380, 200 чанд буд. ва ё некем сифатошон аз ин фарқ мекунад. баъд инора бинед, ҳамаш гулошон гулои новинка. бисёрам хушрӯ метова. дар ин камера рости оқа видеода хушрӯ наомадест ваёш. намин материала тозагию намихе хушрӯгиш блески намин бархат оқа хушрӯ наомадестай. вале чун аз наздик мебинӣ, ино аҷоиб як ваи блески хушрӯ доранд. баъд хучона партофта меистанд. на поёнош вишивкаош ҳар хелаяй. ана ин намудош хушрӯ бинед. сиёҳу ана ин фиолетови кабуд. ино нусхаошо набинед, аҷоибай. хушрӯ метова. марҳамат. хоҳишмандон метавонед ба ман нависед, бо ман мефаҳмонам ки мисол ино оптум да чампуланд, дона да чампул. набинед. ана ин нусхашам ҳаст. 400 сомонӣ нархи дона. ози бо дигар чизорам нишон медиҳам. бо диққат тамошо кунед дӯстони азиз. ана ин намудо ино ваян паплинои вишивкадори нусхаи атласу адрас. бисёрам хушрӯванд. ино гулошон навай, бисёраш нусхаош навай. нархи ино нархи дона 180 сомон. нархи оптум боша шумо нависед, бо ман нархи оптумша ба шумо гап мезанам. бинед ки хушрӯ. ҳамаш нусхаои вай адрасу атлас. паплиношам паплинои ғавсаки хушрӯвай дӯстони азиз. баъзан ана минора дар паплинои тунук чӣ кардагиян, ами нусхара задагиян. мисол 10 сомон 5 сомон арзонтар мефурӯшанд, вале